мақомоти расмӣ мегӯянд теъдоди осебдидагон дар натиҷаи оташсӯзӣ дар як бензинфурӯшӣ дар Душанбе ба 29 нафар расидааст ва вазъи ду каси онҳо вазнин мебошад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода рӯзи 2 май бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт, дар натиҷаи Сӯхтор 29 нафар зарарҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта, 13 нафар ба маркази тиббии рақами 3 шаҳри Душанбе ва 16 нафар ба муассисаи давлатии маркази миллии шифобахш яъне қарияи боло интиқол додаштанд. 22 нафарро баъди муоина ва муолиҷа ҷавоб доданд, вале ба гуфтаи кумита айни замон дар маркази миллии шифобахш 4 нафар ҷароҳат бардоштагон бистариянд ки 2 нафари онҳо ҳоли вазнин доранд. Касе дар ин ҳодиса ҳалок нашудааст. ёдовар мешавем ки нуқтаи бензинфурӯшӣ рӯзи 1 май дар маҳаллаи Испечак дар ноҳияи Сино оташ гирифт. Ба оташнишонҳо тақрибан 3 соат лозим шуд ки сӯхторро хомӯш кунанд. Ба гуфтаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода барои фурӯ нишондани оташ 50 нафар оташнишонро сафарбар карданд. Сабабҳои фалокат таҳқиқ мешавад.